Рушди соҳаи илму маориф тайи солҳои охир собит намудааст, ки амалишавии барномаҳои давлатӣ ва дар доираи он баргузор намудани чанд тадбирҳои судманд дар баланд бардоштани тафаккури зеҳниву техникӣ ва донишандӯзии наврасону ҷавонон заминаҳои мусоид мегузорад. Ҳамасола баргузор шудани озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» дар доираи эълони 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқу риёзӣ аз нигоҳи илмӣ паёмадҳои мусбии худро дорад. Яке аз онҳо ин пайвастан ба илмҳои муосир аст, яъне рӯҳии илмии наврасону ҷавонон ва умуман аҳли ҷомеа дар ин самт қавитар мегардад. Хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи давлатии мактаби хонандагони болаёқати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Марҳамат Ҳамроева аз он ифтихор дорад, ки дар чунин муассисаи барҳаво таҳсил мекунад. Баробари ширкат дар олимпиадаҳои фаннӣ, ӯ дар озмунҳои гуногун ширкат варзида, мехоҳад дар оянда ҳамчун мутахассиси варзида ба халқу ватан хизмат намояд. Дар самти омӯзиши фанҳои табиӣ, бахусус иқлимшиносиву пиряхшиносӣ, шавқи калон дорад. Ман дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни забон ва адабиёти тоҷик ва дар озмуни ҷумҳуриявии «Пирях манбаи оби ширин» иштирок намуда, сазовори ҷойи дуюм гардидам. Мақсади ман иштирок дар ин озмун он буд, ки ман тавонистам тавассути расмҳои худ зебоиҳои ватани азизамро тасвир намоям. Бояд қайд кард, ки дар муассисаи мо чанд нафар хонандагон дар чунин олимпиада ва озмунҳо, аз ҷумла дар озмунҳои ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат», «Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст» ба Тоҷикистон, ватани азизи ман, иштирок намуда, ғолиб гардиданд. Инчунин хонандагони мо дар озмуни ҷумҳуриявии «Барномасози беҳтарин» иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. Мо, насли ҷавону хушбахти даврони соҳибистиқлол, имрӯзҳо шоду масрурем, ки зери ғамхориҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, садри кишвари биҳиштосо Тоҷикистони азиз, қарор дорем. Миннатдориамонро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо, ҷавонону наврасон, чунин шароитҳоро муҳайё карданд. Ҷавобан ба пуштибониву ғамхориҳои он кас ваъда медиҳем, ки бо дониши аъло ва рафтори намунавӣ мусаллаҳ гардида, номбардори ватани азизамон Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ хоҳем шуд. Воқеан, маҳз бо шарофати истиқлоли кишвар насли наврасу ҷавон дар фазои илмӣ ташаккул меёбанд ва ихтирооту навоварӣ ва бозёфтҳои илмӣ рӯй овардани онҳо мегардад. Дар муассисаи давлатии мактаби хонандагони болаёқати ноҳия сол аз сол дастовардҳо дар озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявӣ бештар мегарданд. Муҳассили синфи 10-ум Фирдавс Раҳматов ба омӯзиши тадқиқотҳои олимони бузурги физик майлу рағбат дорад. Алҳол ба даври нахустини озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» омодагӣ дида, мехоҳад имсол дар марҳилаи ниҳоии он сазовори ҷои намоён гардад. Маҳз ширкати пайдарпай дар чунин озмун ва олимпиадаҳои фаннӣ дониши моро мукаммалу қавитар менамояд, мегӯяд ӯ. Ғолиби олимпиадаи даври вилоятӣ аз фанни физика мебошам. Шавқи манро дар физика омӯхтани ҳодисаҳои мавҷӣ, ҳамчун лапишҳои гармоникӣ ва мавҷҳои гармоникӣ. Инчунин шавқи манро дар физика олими барҷаста Альберт Эйнштейн бедор кардааст, ки боз яке аз олимони физик ин Нютон мебошад, ки се қонуни онро ҳамчун асоси физика медонанд ва ҳар як хонанда бояд қонунҳоро донад. Дар муассисаи мо инчунин гурӯҳҳои олимпӣ амал мекунад, ки ҳар як хонанда дар он ҷо метавонад барои иштирок дар олимпиадаҳои фаннӣ, озмунҳои гуногун тайёрӣ бинад. Ва шиори мо ҳамин аст, ки вақти худро беҳуда сарф накунем ва кӯшиш кунем, ки ҳар рӯз дониши нав аз худ кунем. Дар муассисаи мазкур беш аз 1000 хонанда таҳсил мекунанд. Бо мақсади беҳтар намудани вазъи тадрис айни ҳол ҳашт кабинети фаннӣ, ду технологияи иттилоотӣ, ду технологияи меҳнат ва кабинетҳои омодагии дифои ҳарбӣ, биология, химия ва физика амал мекунанд. Бо ташкили маҳфилҳои фаннӣ шумораи хонандагони фаъол бештар гардид. Яке аз онҳо Муҳаммад Зайниддинов мебошад. Баъди машғулиятҳои таълимӣ бо роҳнамоии омӯзгорон ба азхудкунии технологияи иттилоотӣ машғул шуда, дар самти барномасозӣ дастовардҳои хуберо соҳиб гаштааст. Олимпиадаи вилоятии технологияи иттилоотӣ ҷои сазовор гирифтам. Технологияи иттилоотии фанни на он қадар осон аст. Ман ҳам 4 сол тайёрӣ дида истодаам ва ҳар сол ба озмун иштирок карда истодаам. Омӯзиши ин фан ба ман хеле шавқовар аст. Ман бо программаҳои C++ ва Питон кор карда меистам. Ман мехоҳам дар оянда барномасоз шавам. Бояд гуфт, ки баргузор гардидани озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» даҳҳо истеъдодҳои наврасу ҷавонро муаррифӣ менамояд. Онҳо баробари ширкати фаъолона кардан бо ҳам мубодилаи илм, навоварии ихтироот мекунанд, ки ин дар оянда баҳри таъминот бо мутахассисони варзида мусоидат хоҳад кард. Иштирокчии даври ҷумҳуриявии озмуни «Илм фурӯғи маърифат», хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами чоруми ҷамоати Хистеварзии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Аъзам Шарипов роҳхат ба яке аз донишгоҳҳои олии кишварро соҳиб гаштааст, ки ин дигар ҳаммактабонашро барои хубу аъло таҳсил намудан ва ширкат кардан дар чунин озмунҳо рӯҳбаланд намуд. Ман дар озмуни даври ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» ҷои сазоворро ишғол карда, ман ин ихтироамро дар муҳлати 5 моҳ сохтам, ки мошини сайёҳӣ мебошад. Ин мошини сайёҳӣ бартарияташ аз дигар мошинҳо ин аз худ қувваи барқ ҳосил мекунад ва чархҳои калон дорад, ки ба кӯҳу кӯҳсор бемамоният ҳаракат мекунад. Ва боз ин як навигарии дигараш ҳам мебошад, ки дар ин баке ҷойгир аст, ки барои сӯзишворӣ мошинҳои дар роҳ монда метавонад сӯзишворӣ дастрас кунад. Ман ният доштам, ки дар пешравии Тоҷикистон саҳми худро гузорам дар соҳаи ихтироъкорӣ. Баъд аз иштирок дар озмун ба ман роҳхат ба донишгоҳ дода шуд, ки ман мехоҳам дар оянда низ ихтироъкориро давом диҳам ва дастовардҳои худро зиёд кунам. Зикр кардан ҷоиз аст, ки ҳамасола хонандагони муассисаи мазкур дар ин озмун фаъолона ширкат меварзанд. Фаъолияти хуби маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои муассиса дар ин самт яке аз омилҳои асосии дастовардҳои хонандагон мебошад. Айҳол дар назди муассиса ҳашт маҳфили фаннӣ бо фарогирии 40 муҳассилини болаёқат амал мекунад. Дар муассисаи мо 1277 нафар хонандагон таҳсил карда, дар байни инҳо бисёр хонандагони лаёқатманд ҳастанд, ки ҳамасола шогирдони мо чӣ дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, чӣ дар озмунҳои байналмилалӣ ва олимпиадаҳои фаннӣ дар давраҳои ниҳоии озмунҳо рафта, сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. Дар озмуни «Илм фурӯғи маърифат» чор нафар хонандаи мо дар даври ҷумҳуриявии ин озмун ширкат варзида, сазовори ҷойҳои намоён гардидаанд. Ҳоло 27 нафар хонандагони мо ба даври вилоятии олимпиадаи фаннӣ роҳхат гирифта, аз онҳо 11 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтаанд, ки ҷойҳои намоён, ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро соҳиб гардидаанд. Шогирдони мо, 24 нафар шогирдони мо дар олимпиадаи байналмилалӣ аз фанни математика иштирок карданд. Шогирдони мо ба озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ низ омода дида истодаанд, ки мо даври нахустини ин озмунро дар муассиса гузаронида, дар он шиш нафар шогирдони мо сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм гардиданд. Омӯзгорон низ кӯшиш карда истодаанд, ки ба ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. Он шогирдоне, ки дар ин озмуни «Илм фурӯғи маърифат» иштирок карданд, дониши онҳо боз васеътар шуда. Шогирдоне, ки хонандагони синфи 11 буданду ба даври ҷумҳуриявӣ иштирок карданд, онҳо аллакай роҳхат гирифтанд ба донишгоҳ, роҳхати ройгон. Онҳо бе иштирок дар маркази миллӣ метавонанд ба донишгоҳи дилхоҳи ҷумҳурӣ дохил шуда, дониши худро боз мукаммал гардонанд. Боз он шогирдоне, ки дар ин озмунҳо иштирок мекунанд, ҳамин дар иштирок дар озмуни «Илм фурӯғи маърифат» онҳо дар озмуни фаннӣ низ сазовори ҷойҳои баланд гардиданд. Ин замина гузошт барои баланд бардоштани дониши онҳо, ки яке аз шогирдони мо, Кенҷаев Муҳаммадалӣ, дар даври ниҳоии ин озмун иштирок карда буд аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ ва ҳафтаи гузашта дар даври вилоятии озмуни фаннӣ аз фанни иттилоотӣ дар вилоят сазовори ҷои якум гардид. Соли гузашта ин шогирди мо дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори медали тилло гашта буд. Ин ҳама замина мегузорад барои васеъ кардани дониши шогирдони мо. Боиси қаноатмандист, ки дар муассиса пайравони пешсафони хониш хеле зиёданд. Ҳавасмандии ғолибони озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявӣ ва амалӣ шудани дигар тадбирҳои судманд ба хонандагон имконият фароҳам овард, ки баробари дониши худро такмил додан, соҳиби имтиёзҳо гарданд. Сол то сол пайравони чунин шогирдон бениҳоят зиёд шуда истодаанд, зеро ки дониш аз худкунӣ то рафт мардуми тоҷик ба анами китобхонӣ рӯй оварда истодааст, ки аз ҷониби Пешвои миллат китоби тоҷикон вақте ки ба ҳар як хонадони тоҷик тӯҳфа гардид ва дар ин озмуни тоҷикон бисёр шогирдони мо ширкат варзида, то ба даври ҷумҳуриявӣ ғолиби ин озмун гаштанд. Ва ҳоло мо кӯшиш карда истодаем, ки анами шогирдони худро ба озмуни шоҳномахонӣ омода намуда, дар озмуни шоҳномахонӣ низ шогирдони мо иштирок карда, сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. Иштирокчии ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни «Илм, фурӯғи маърифат» Меҳрангез Бобоева соли ҷорӣ тасмим дорад, бори дигар дониши худро санҷида, соҳиби ҷои намоён гардад. Ӯ дар номинатсияи география ширкат меварзад. Омӯзиши ин фан ба ӯ писанд буда, мехоҳад дар ин самт тадқиқотҳои илмиро анҷом диҳад. Аз сабабе ки ба ман бисёр фанҳои дақиқ маъқул аст, ман дар ин озмун иштирок намудам ва ман аз ин озмун хеле баҳраҳои зиёд гирифтам ва мехоҳам дар соли оянда дар ин озмуни ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоёнро гирифта бошам. Ташаккури худро ба Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо, наврасону ҷавонон, чунин озмунҳоро ташкил карданд. Ва ман боз ба омӯзгорони муассисамон ташаккури худро мерасонам, ки барои мо ёрӣ мерасонанд барои иштирок дар озмун. Дар муассисаи мо кабинетҳои фаннӣ мавҷуд буда, он аз ҳамаи таҷҳизотҳо иборат аст ва баъд аз дарс мо ҳамроҳи омӯзгоронамон ба ҳамин озмунҳо тайёрӣ мебинем. География фан аст, ки тамоми мамлакатҳои ҷаҳонро омӯхта, ба мо дунёро шинос менамояд ва донишу малакаи моро боз ҳам васеътар менамояд. Ба омӯзиши ин фан ман хеле шавқу рағбат дошта, мехоҳам, ки дар оянда низ дар ин соҳа кору фаъолият намоям. Тӯли 3 сол аст, ки дар ин озмун иштирок намуда, мехоҳам, ки ин сол ҷойи намоёнро ишғол кунам ва мамлакати худро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоям. Ҷомеаи омӯзгорӣ ва муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40-уми ноҳия аз он ифтихор доранд, ки маҳз бо шарофати истиқлоли кишвар онҳо соҳиби бинои нави таълимӣ гаштанд. Муассиса дорои шароитҳои мусоиди тадрис буда, беҳдошти раванди таълиму тарбия дар мадди назари масъулин қарор дода шудааст. Мактаб дорои шаш кабинети фаннӣ мебошад. Бо дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон таълимгоҳ бо маҷмӯаи аёнату воситаҳои муосири техникӣ фанни математика муҷаҳҳаз гардид. Масъулини муассиса бо мақсади татбиқи ҳамаҷонибии барномаҳои давлатӣ нақша, чорабиниҳои муҳимро таҳризӣ карда, ба ин васила заминаҳои мусоидро баҳри беҳдошти раванди таълим мегузорад. Доир ба иҷрои барномаи давлатӣ бистсолаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ дар солҳои 2020-2040 дар муассиса нақшачорабиниҳо таҳия шудааст. Ҳамчунин дар муассиса маҳфилҳои фаннии математикони ҷавон, гулпарвар, химикони ҷавон амал мекунанд, ки хонандагони болаёқатро ба озмунҳо омода менамоянд. Яке аз чунин хонандагони мо хонандаи синфи 11 Раҷабова Фариза иштирокчии озмуни «Илм, фурӯғи маърифат» мебошад. Оид ба эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, хонандагони синфи нуҳум Абдуллоев Ихтиёр дар олимпиада аз фанни технологияи иттилоотӣ дар даври вилоятӣ иштирок намуда, сазовори ҷойи сеюм гардид. Хурсандиовар дар он аст, ки сафи хонандагони муассиса зиёд гардида истодааст. Мо, омӯзгорон, вазифадор ҳастем, ки чунин хонандагонро то сатҳи ҷумҳурӣ ба озмунҳо омода намоем. Чуноне ки аз суҳбат бо омӯзгорон бармеояд, ширкат дар озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявӣ ба хонандагон баҳри ширкати фаъолона дар олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявию байналмилалӣ мусоидат карда, таҳкурсии ҷиддӣ барои ноил шудан ба мақомҳои намоёнро мегузорад. Соли хониши сипарии се хонандаи муассиса дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ширкат варзида, ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд. Хонандаи муассиса Манижа Холиқова мехоҳад омӯзгори фанни биология шавад. Алҳол ӯ ба даври нахустини озмуни ҷумҳуриявии «Илм, фурӯғи маърифат» омодагӣ дорад. Аз шароитҳои мусоиди таълим дар муассиса бо қаноатмандӣ изҳори андеша мекунад. Аз ҳама фанни дӯстдоштаи ман ин биология мебошад, чунки биология сатҳи заминро тамоман бо организмҳои зиндаи набототашон пурратар меомӯзад. Мехостам ман, ки фанни биологияро дӯст медорам ва имсол хатмкунанда ҳастам, ҳамчун омӯзгори фанни биология шавам ва ба тарбияи насли наврас гардам. Ман мехоҳам дар оянда низ дар донишгоҳ низ ба озмуни «Илм, фурӯғи маърифат» иштирок намоям ва дониши худро бисанҷам. Мо аз чунин иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро мерасонем, ки чунин бинои иловагиро ба мо тӯҳфа намуданд, ва ман ваъда медиҳам, ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда, ҳамчун парчамбардори Ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон бошем. Ва аз чунин шароити муассисамон бисёр фахр мекунам, зеро барои таълиму тарбия бисёр ҳам фароҳам гардидааст. Дар муассисаи мо маҳфилҳои фанни биология мебошад. Ҳар ҳафта дар ин ҷо озмун ва заковатсанҷҳо гузаронида мешавад, ки синфи мо, худи ман низ дар ин фаъол иштирок мекунам. Тавре аз шӯъбаи маорифи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба мо иттилоъ доданд, соли сипарӣ дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ 90 хонанда ва дар озмуни ҷумҳуриявии «Илм, фурӯғи маърифат» ҳафт хонанда ба гирифтани ҷойҳои намоён соҳиб гаштанд. Дар ин самт муҳассилини мактабҳои типи нав низ ба дастовардҳо ноил мешаванд. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ғайридавлатии Дурахшандагони ноҳия 820 хонанда таҳсил мекунад. Тадрис дар ин боргоҳи маърифат пурра дар кабинетҳои фаннӣ ба роҳ монда шудааст. Ширкат дар озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявӣ хонандагонро хеле ҳавасманд кардааст, мегӯянд омӯзгорони муассиса. Онҳо баробари омӯзиши барномаҳои таълимӣ ба дарсҳои иловагӣ, маҳфилҳои фаннӣ фаро гирифта шуда, пайваста дар ҷустуҷӯ мебошанд. Дар муассисаи мазкур даври нахустини озмуни ҷумҳуриявии «Илм, фурӯғи маърифат» дар сатҳи баланд гузаронда шуда, имрӯзҳо ғолибон ба даврҳои минбаъда омодагӣ мебинанд. Дар муассисаи Дурахшандагон баҳри баргузории ҳамин озмунҳои бонуфузе, ки бевосита аз тарафи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин озмунҳо гузаронида мешаванд, дар муассисаи мо ҳамаҷониба, ҳамавақта саъю кӯшиши омӯзгорон ва ҳам хонандагон ба назар мерасад. Чӣ тавре ки медонед, барномаи 20-солагии омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва фанҳои дақиқ дар тамоми манотиқи ҷумҳур ин як барномае мебошад, ки тақозои замон аст. Дар муассиса баҳри амалишавии талаботҳои ин барнома соатҳои фанҳои дақиқ зиёд карда шуда, дарсҳои иловагӣ низ барои омӯзиши ин фанҳо ба роҳ монда шудаанд, ки ин бевосита барои иштироки хонандагон дар ана ҳамин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявии «Илм, фурӯғи маърифат» роли басо муҳим мебозад. Даври муассисавии озмун аллакай дар муассисаи мо гузаронида шудааст, хонандагони ғолиб муайян карда шудаанд ва омӯзгорон ва коллективи хонандагони муассиса саъю кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки хонандагони мо то сатҳи ҷумҳурӣ рафта, иштирок карда, ғолибиятро ба даст оранд. Ба хонандагони муассиса 44 омӯзгорон таълим медиҳанд. Аз ин теъдод 16 нафар тибқи созишномаи байналмилалии омӯзгорон аз Федератсияи Русияро ташкил медиҳанд. Бо эълон шудани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқу риёзӣ ва табиӣ дар соҳаи илму маорифи кишвар дар муассиса тадбирҳои судманд андешида шуда, имрӯзҳо натиҷаҳои хуби худро нишон медиҳад. Муҳассилини мактаб Муҳаммадалӣ Маънонов ба омӯзиши фанни биология хеле муваффақ гардида, пайи такмили дониш ва маҳорати худ мебошад. Занял первое место в областной олимпиаде по биологии, приложив все усилия, чтобы победить в государственной олимпиаде. Согласно указу основоположника мира и согласия лидера нации, уважаемого президента Эмомали Рахмона, 2020-2040 годы в Таджикистане объявлено 20-летием изучения и развития естественных, точных и математических наук в сфере науки и образования. Мы, молодое поколение, следуем указу многоуважаемого президента Эмомали Рахмона и стараемся внести свой вклад в развитие государства. Надеюсь, мы оправдаем это доверие. Синфе, ки Муҳаммадалӣ Маънонов таҳсил мекунад, яке аз синфҳои намунавӣ мебошад. Дар он хонандагони зиёди болаёқат, ғолибони озмунҳои гуногун таҳсил доранд. Бо пайравӣ ба онҳо дигар хонандагони мактаб низ мехоҳанд соҳиби чунин дастовардҳо бошанд. Чун дар муассиса таҳсил пурра ба забони русӣ аст, дар самти забономӯзӣ хонандагон хеле пешсафанд, ки ин ҳам метавонад баҳри огоҳ шудан аз илмҳои муосири техникӣ, риёзиву дақиқ ва табиӣ мусоидат намояд. Я являюсь победителем областного конкурса чтецов, посвященному творчеству великих поэтов Сергея Лазарева, Александра Пушкина, где я заняла первое место. В будущем я планирую поступить на педагогический факультет и посвятить себя воспитанию подрастающего поколения Таджикистана. Я хочу внести свой вклад в развитие образования и помочь молодежи раскрыть свой потенциал. Хочу выразить искреннюю благодарность педагогическому коллективу нашей школы, особенно учителям, приехавшим из Российской Федерации, за их профессионализм, поддержку и индивидуальный подход к каждому ученику. Также выражаю благодарность президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Рахмону, за создание условий и возможностей для нашего будущего. Бо боварӣ метавон гуфт, ки ин ҳама дастовардҳое, ки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои гуногун ноил гардиданд, ба пешрафти соҳа ва таъминот бо кадрҳои баландихтисос, кашфиёту бозёфтҳои нави илмӣ ва ихтирооту навоварӣ имкониятҳои васеъро фароҳам меорад. Аз ин рӯй, сол аз сол раванди таълим ва сатҳи донишандӯзии муҳассилин беҳтар гардида, дар самти инкишофи тафаккури зеҳнӣ ва омӯзиши илмҳои дақиқ иқдомҳои нав амалӣ мегарданд. Наврасону ҷавонон рӯй ба омӯзишу тадқиқотҳои илмӣ меоранд, ки инро метавон натиҷаи назаррас номид.